дар аввал як эълони хурдакак дорем. Касоне ки бекорен, дар хона шитагиен, мехоҳем ки дар хона шитасум кор кунед, марҳамат ба ҳамин номрое ки апамон ҳастад, ҳамин номрои апашкамон шумо занг мезанед. ин кас дар фабердӣ кор мекунад. шуморо роҳи осони пул кор кардана ёд метаҳанд. шумо ба фикрам ҳама дарак дорем ки фаберлик ҳам нағз кор карда мешавад. одамое ки серьёзни кор мекунанд хушрӯ кор кардистанд. барои ҳамин бо кадоме ки мисол ҳавас дора ҳами дар хона кор кардан, шумо дар як интернет дар кораед ҳамун ва ҳамин рақамҳо занг мезанед. ҳамаша чӣ хел роҳи осони ба муваффақият рафта расидана ёд метаҳад. марҳамат, занг занед ва пешравӣ кунед. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корбонем барои шумо инами алпак гуфтани чизора нишон медиҳем. пеши ҳамин тамошо агар имконият дошта бошед як лайк мемонед агар видео ба шумода маъқул шид. ё 450 сомонан ангоркаан ай размери 48 то 56 пуша метавонед ки занг бизанед. баъзе одамое ҳастанд ки 58 пуш да мешаванд. алпако тоза бори пекин ина хеле як 8та расветкаш ҳаста. хеле кафени дора, баъд молочни ҳам дора, баъд сафед сеташ ина ҳозир дар экранҳои шумо ки мебинед. бори пекина як бори дига мегум чиёш снимат мешавад, мехои гревонаш снимат мешавад. беҳад маъқул. кадомида ки мебарем ҳамин чизора маъқул кардан. номуш алпак будааст. ранги ҳамин чиори жемпри дароз бори. ғавсиш да беҳад ғавсай. барои чӣ ман ёра сёмка кистам ки ҳам качество дорад, ҳам ғавсай. одамое ки ғавс мепӯшанд марҳамат. ана дим чизе ки нишон медиҳем инаи курткаҳо ҳастанд. ин курткаҳо ранги чӣ буриянд? ранги плаш буриянд, дарозанд, ё пашми штирқатиянд. нарх ё 1000 сомонай. нархшон 1000 сомонӣ. размери ай 46 то 60 дорад. ям меёд ай 46 то 60 верблюдски меган ёра. киса доранд, дута киса доранд. баъд кисаи болошон чӣ намеша надора, просто барои базебиш кардагия айбар кисош кор мекунад. и чизое ки ҳозир шумо дидестен 1000 сомониянд. дарозишон 130 то 140 ҳастай. дарозан ё ина марҳамат бибинен. ба дараҷаи оли зур ё материалшон пӯстшон хеле материали курткагия а дига ҷош пашми штирқат кардагӣ. ё зуришон ҳамея ки гарм мегиранд, гарм. баъд ҳамаи чизе ки нишон додаистем ё капшонам доранд. ина пӯстшон курткагия, капшоншон снимающияй, остинош снимающиянд, снимающи остин дорад. ҳозир мо шумода нишон медиҳем остиноша ки чӣ хел снимат мешаванд. баъд ина пешон основной чизое ки ҳозир мо шумода нишон додаистем ҳамаш ина бори тоза. ана ё 700 сомон. хайр ҳозир бо як бор дига такрор мекунем. иёе ки ҳозир шумо ҳам дидестен ё 1000 сомонанд. ё 1000 сомон. ана барбидагиёш сияҳҳо ё 700 сомониянд. 700 сомон. дарозиш як 20 сабукай. ҳам гарм мегирам сабукай. капшон дора, снимающи мехай. ҳам мехош снимат мешавад, ҳам остинош снимающияй. ина марҳамат бибинед шумо. айдрон замок дора, замокша мегирӣ. нахоҳӣ ҳам барои даста гарм кардан одамое ки Россия даен. хеле ранги перчатка бурияй даста маҳкам мекунад. аям 8 моделш ҳастай, 8 модел ҳастай. баъзеш санг дора, пеши кисош хеле сангҳои сваровскати обшиват кардагӣ аҷибуд кардагиянд. нарх ё 700 сомон. то размери 60 пуша метавонед ки занг бизанед. ама моделоша ҳамаша хуш нишон метавон. кадомида маъқул меша. анаиш бои хеле украшени задагияй. цвет 10та расветкаш ҳастай. хеле майдадузам кардагияй, хеле барқатияй, хеле ҳар намудаш ҳастай. чӣ хеле ки экранда дидестен шумо, чӣ хеле ки курткаҳо да ҳастанд. ё палто плаш меган ёра, палто плаш. ина дарозиш ҳамҷа ҳаста 120 дарозиш. фирмаи тозаҳай, фирмаш тозаҳай. истеҳсоли пекин, пекинский. нама маркаш, инаёш хай верблюдския 1000 сомон.
не чизи дидесен ё 1000 сомон. ана ё алпак меган ё 450 сомонӣ. ина кадомида маъқуле? Марҳамат. Даставка тамоми шаҳрҳои Россия, тамоми ноҳияҳои Тоҷикистон дорем. Марҳамат, занг бизанен, ҳам чизои маъқултона заказ кунен. мо даставка дорем. боқи сарбаланду обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунен. худоҳофиз.